ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дорози ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 20 августи соли 2025 бовар кунед навор кардам баъри шумо. чӣ хел ки дар аввали даромади навор диден хона 150,000 дар ҳақиқат ҳасте бардро то 190,000 хонаҳо аз ноҳияи рӯдакӣ. хулоси гап, навор хуб мешавад. хоҳишмандам пеш аз тамошо кардан лайкора бизанена. меҳмонҳо агар дар канали мо нав омада бошанд, подписатсияра фаромӯш накунед дӯстон. аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. ана ҳамин хел хонаҳои хуб агар ки шумоам дошта бошем барои фурӯхтан, барои савдо кардан дар кӯтоҳтарин муддат, метавонед ки бардори азиз дар рақамҳои рӯи навор буда WhatsApp, имо, Telegram ҳамаш ҳастай. метавонед ки занг зада муроҷиат кунед. хуб, қисса кӯтоҳ мақсад оли дӯстон, тамошо кунед навори имрӯзара. ба эълони якум мегзарем. эълони якум чие? хонаи фурӯшӣ ки айни ҳол дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорад дӯстон, дар деҳаи Алибой меган, дар ҳамо дачаш. хуб, иборат аз 3 ҳуҷра, 3 комната дора бардор дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи Алибой. 3 ҳуҷра, 6 сотиқи дигар бар замин дора бардор бо нархи 400,000 сомонӣ. тамос гиред агар ки кадоме аз ҳамин тарафҳо хонахар бошен. агар иловагӣ чия бардор? ошхона, кухни, ҳезмхона, оғилхона ҳасте бардор. дуто ҳамом ҳаст бо термекс ва ванна дора. ҳатто бардор ҳоҷатхона ҷудо, обу свети доимӣ, дарни хона бардор бениҳоят ремонтш нағз. айберн ба фикрам ки камтарак дилтон дур рафт бардор, лекин хонаи хуб аст. мактаб 500 метр дуртарак, масҷид наздик аст бардор. бо тамоми чизу чора ки дар ҳамин хона дида истодаен савдо мекунад. рақамҳои 31 22 55 81 ё ин ки 901 00 98 71 да бардор занг бизанед. бо арзон мекунад. касоне ки аз номи канали мо занг занед. мегзарем бардор ба дуюм эълон. эълони дуюмон чие? эълони дуюмон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дохил мешавад ба ноҳияи рӯдакӣ. агар ҳамин тарафи ваданасоса бардор будонем, 11 километр ваданасос дурай. айбозори кушониён 11 километр дуртар айбозори кушониён. ҳамин хона тарафи ваданасоста. 4 ҳуҷра дорад, плюс и боз калидор дорад. бар замин бардор боз 8 сотиқи дигар замин дорад. таъмирша бигиред агар таъмир бениҳоят таъмири хуб, таъмири замонавӣ. 550,000 сомонӣ нархи ҳамин хонара кардесанд. касоне ки боз агар аз номи канали Авто ТВ занг бизана, шумо да бо арзон мекунад. рақамҳои 118 55 24 24 ё ин ки 003 85 24 24 да бардор. метавонед ки ҳозирак нави занг зада хатиш муомила карда агара хонара хулоси гап бо нарху навои дастрас агар тавонед гирифта, ина марҳамат. боз маълумотҳои иловагиш чия бардор? ошхона дорад, пастбал дорад, ҳоҷатхона, обу свети доимӣ, ҳуҷҷатҳо ҳама 100%. ҳавли гирдашро сия маҳкам кардагие. ду хонаи дигар барои зимистонгузаронам дора. марҳамат дӯстони азиз, ака рости гап бениҳоят таъриф кардан хонара шарт нест. чӣ хел ки дар навор диден бахтон аллакай маълум шид. хулоси гап ҳолата гап задам састаянш ҳами хел. барен агар харидон бошен аз наздик бинен як бор дига хонара хати соҳибхона, хати ҳами апамон маслиҳат кунед. мегзарем дӯстон ба эълони сеюми имрӯзамон. эълони сеюмон чие? боз квартираи фурӯшӣ айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. инами якум советский дае дӯстон. дар якум советский наздикии беморхона роҳи кабел нида. як ҳуҷра дорада 23 метри квадратӣ. ҷош бениҳоят ҷои хубай. конкретнай. баъд аз ҷош бардоро ҳозир бо хитон мебинед 330,000 нархша мега. як ҳуҷра 23 метри квадратӣ. таъмир дорад. калидор, ошхона алоҳида, ҳоҷатхона ва ҳаммом якҷоя. ҳуҷҷатҳо ҳама пуррай бардоро ба тамоми чизу чораш хонаро фурӯхта мешавад. мега
کسانی که باز اگر از نام کانال ما زنگ زنند با ارزان میکنه بردارو. نزدیک به چی؟ به مکتب و اپتیکا و بیمارخانه و مسجد هم نزدیک. مغازه استانفکو یعنی که به توجیکی ایستگاه بردارو. بنیهای جای خوبه در اوشنای دویم بینا خودش آن دیدستین که بردارو میتکم موندگیم در همه بیناه. خلاصی گپ ремонташ бениҳоят замонавӣ. нарх навоша гуфта гузаштем 330,000. ҳамин рақамҳои 75 75 26 060 марҳамат занг бизанед касоне ки харидор бошед. агар ба чорум эълон мегзарем дӯстон. ана боз як хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи чармгарон дар шаҳри Кӯлоб, чармгарони поён меган, дар пушти вокзал дӯстон. иборат аз 4 сотиқ ва 2 дархона дорад. ҳамо 2 дархона бардоро ҳардаш веран дора, дутташа веран дора. хуб бо нархи 420,000 сомонӣ. пушти вокзал бардоро дар пушти вокзал аст. шербачои Кӯлобӣ хитон медонед ки иҷа чихе ҷои нағз. тамос гирия тариқи WhatsApp рақамҳои 988 38 69 59 ё ин ки +7 996 670 70 01. алиш ба хонае ки мақсад шербачои Кӯлобӣ айни ҳол дар душанбе хитон тоқа бошен. масъалаи гап агар хона бошад алиши ба хонае ки дар душанбе болоиш агар илоҷиш боша ҳатто ки яъне ки маблағ метем мега оби свет бекамбудӣ канализатсия ҳам дора. мақсад ҳолати хонаро хитон диден сестаниша фикр ақидатона бардоро дар комментария бинависонед. ака бардоро ихтиёртон ман шуморо маҷбур карда наметавонам. як барен бинен хонаро аз наздик. шербачои Кӯлобӣ хонаро барен аз наздик бинен. дарахтои мевадиҳанда дора чихак дестен тутастай бардоро бо форатон чикор мекунен агароткорӣ мекунен. ба панҷум эълон мегзарем. эълони панҷумонам бениҳоят эълони нағз аст бардоро. хонаи фурӯшӣ дар душанбе ноҳияи Шоҳмансур дар кӯчаи Жилмастӣ дӯстон, яъне ки дар Қаратегинский 4 дархона дорада, 2 сотиқи дигар боз замин дорад, 2 ҳаммом, 1 тайга ҳоҷатхона. 2 ҳаммом, 1 ҳоҷатхона, ошхона ва калидор плюс ин. ҳуҷраҳо бардоро калон-калон 3/4 бо таҷҳизотҳои зарурӣ. чизои даркорӣ карочи бардоро ҳастай. нархша $45,000 меган. як акамон занг задааст. як хонаи дигара мондем мега занг задан ки 50,000 сомонӣ. бародаро ин ҳамин нархе ки 45 дар охираш эси ҳам дар боло ҳам дар поён, яъне ки значок ки долларе бардоро фикр накунед ки 45,000 сомонӣ ҳаста ки мақсад аҳамият наметана мебинан фикр мекунед ки 45,000 сомон. не дӯстон, ҳамин рақамҳои 4 та 0 55 57 охираш 0 марҳамат метавонед ки шумо занг бизанед, тамос гирен тариқи WhatsApp ё ин ки рақамҳои 935 54 93 63 анида бошад WhatsApp бо таҷҳизотҳои зарурӣ. тамоми чизои даркорӣ ҳастай. ака хишро агар муомила кунен шояд ки ба чизи чораш буда. ака муомилаи хуб кунен. агар маблағ лозим бениҳоят сум дар курай сирош набояд бифурӯшам мега маҷбурам. агар не савдо намекунам хонара. ба эълони шашум мегзарем. шумо мунтазир шидем ки бардоро кани ҳамин хонаи 150,000 безор шидем ай тамошо кунира. ина марҳамат навориш қатӣ. хонаи фурӯши айни ҳол дар ноҳияи Балҷувон деҳаи Дулона майдон қарор дора. бардоро 25 сотиқ замин дорада, 3 дар хонаи дигар. 25 сотиқ бардоро шутка нест. оби свет дора. 150,000 нархи хона. метавонед ки рақамҳои 900 21 22 59 телефони дастӣ имо WhatsApp яка алло хонаву анҷем хонаву ҳамамо оғилхона бардоро барои гов мол кардагӣ мақсад хоҷагӣ чарогӯ ҳам дора бардоро. замини алафдрав мактаб медпункт ҳаст. айраён то хонара ай ҳамин райони ноҳияи Балҷувон то хонара 7 километр роҳ ҳастай. марҳамат касоне ки харидор бошанд агар бардорои дар Балҷувон буда
хоҳен хонаи тайёр харидан 3 комнатаага. Агар шумо аз Балҷон ҳам набошен ва агар шумо ҳам нахоҳен, мақсад бардор азиз, ягон хештавор бошад, ҳамин силкаи видеоро ҳамода равон кунед, то ин ки хабардор шаванда бо ҳамин нарх наво соҳиби ана ҳамин хеле як хонаи зебо ва обод шаванд бардоро. Нашоти ҳуҷҷатҳо мушкилӣ нестай. Свет ҳаст бардоро чихе ки дистен. Ана ҳуҷҷатҳошам 100%. Як аз наздик рафта бинед бардоре ки дар Балҷон ҳастен. 3 комната 25 сотиқ замин плюс я уғлхона, ин шутка нест. Анҷимхонаам ҳастай. Кухниву ҳаммом ҳоҷатхонаам ҳастай бардоро. Ака рости гап ҳавлиш стяжка надоштааст. барои ки гов мол кунем агар мешава. ба фикрам гафам дарози бад шид. ба ҳафтум эълон мегзарем дӯстон. боз як квартираи фурӯшӣ айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар ноҳияи Сино, яъне ки дар 112 микрорайон. 2 комнатаага 50 метри квадратӣ 340 000 сомонӣ бардоро. ошунаи соколияй гуфтамтон, яъне ки поёни ошунаи якам соколини этаж. тамос гирӣ рақамҳои 997 40 18. бовар кен ҳолатш евроремонтай. ҳамон ҳоҷатхонаш як гайҳо бардор. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% тайёр дар 112 микрорайон. отоплениям дора. дига чӣ то мефаршед бачаҳо? ина марҳамат касоне ки ҳам тараф мақсад зарур бошен. чема ҳами баъзе домое ки бардор дар 8-ум 9-ум то 12-ум мошинара лифт надора ва пой пиёда мебарояд, ҳамиш хубтарае. ида мефурӯй намебарояд ҳатто. дар ана ҳамин дом аст. дом бениҳоят доми хуб. хай ки боз чахчах кинен хона ягон ҳамсаи дигара дар ҳамҷа бо мехарем бардоро. ира метанем пул метен. ба эълони 8 мегзарем. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ана инам боша бардоро дар ноҳияи Сино аст. як ҳуҷра дораду 17 метри квадратӣ. бовар кунед. квадраташ майдатарае. дар дуюм ошона айни ҳол қарор дорад. ҳамин ҳамин хона 270 000 мега нархи хонара. рақамҳои 176 70 20 02 марҳамат занг зен. 17 670 10002 рақамҳоро бин. таъмири нав. ака шарт несте дига бардоро мақсадтон нарогум. средний состояние ҳолат. наҳам эълон мегзарем. эълон ҳамон квартираи фурӯшӣ айни ҳол дар шаҳри Душанбе, дар Корвон, дар Гулпарвар айни ҳол қарор дорад. як ҳуҷра дораву 34 метри квадратӣ дар якум ошона аст. бино бошад бинои 6 ошонаага бо нархи 295 000 сомонӣ. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои мобайли якамон ва ҳамдастӣ 205 68 89 89 марҳамат занг. бо таъмир чизу чораш хати бардоро мақсад метемаш мега касоне ки харидор аст. об ва барқи доимӣ дорад. ҳуҷҷатҳо бошад бардоро. шартномаи нотариалӣ бардоро. назди бозори ҳаёти навдай, гравзавод, Корвон. хулоси гап масҷидам ҳастай. ба 10 эълон мегзарем. эълон даҳмон боз як квартираи бениҳоят хуб 2 ҳуҷраага 35 метри квадратӣ дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти Садриддин Айнӣ. деҳаи Кулписта меган, ҳамо тарафтай. 2 ҳуҷра дора 35 метри квадратӣ дар дуюм ошона аст. 190 000 сомонӣ нархи ҳамин квартира. тамос гиред тариқи WhatsApp ё ин ки дасти ака. рақамҳои 907 74 77 07 марҳамат занг бизанед. ҳуҷҷатҳо пурра омода кардагиян, яъне ки мушкилӣ намешавад. харидорҳо шербачаҳо марҳамат занг бизанед. агар ки ҳамин навори ман бардоро шумода маҳбуб шуда боша, яктаи лайка дариқ надорен дар канали обуна шавен. барои чунин зебо реклама кардани хонаҳои хитон бардоро ки дар канали мо хоҳен агар савдош кунед, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯйнавор буда
واتساپ، تلگرام، ایمو هم هست. من زنگ شما رو منتظرم. با شما تشکر میگم که تا همین دم با من بودید. نور ما را قدر کردیم بردارم. از این میندار تا نور آینده خدمت یار مددگارتان باشد. پناهتان به خدا دوستان.